ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо фақат ангоркҳои пекина нишон метавам. беҳад ғавси зуран зимистона ғавси бузург пака амиёан марҳамат бибинен ё разницаш ай дигарош чӣ фарқ дора. якмаш ки ғавсай демаш ки то поёна як хелай. ина мисол шумо аҳамият дода бошен. дувойко болош дига хел буд, рисункаи болош дига хел буд, почош аднатони будан. Айо аднатони нестан. Мисоли на сетишнияй, почашам сетишнияй, дастошам сетишнияй. Ина марҳамат нигаҳ кунем. Мо то поён шояд шумо хушрӯ карда нишон метавем ки бифаҳмем пешаш мурра дора. Нигаҳ кунед чӣ хел муррошон фасонай. Мурраи тозаи оригинал доран. Баъд поён почашам ҳамин хел. Ане ки дувойкаи оригинал ҳисобай да, оригинал ҳисоб мехӯра. Ина марҳамат бинед почашам ҳамин рисункара дора. Пеш мо сёмка мекардем, шумо да мепарафтем. И хел фасон набуд. Пушчам ҳамин хелай. Вақте ки мепушен ҳамаш як хела меяда. обшики дувойкаи оригинал яки тоза ҳам почаш ҳам худаш ба якдигар монандан ки шуморо зеб метавад. Марҳамат анаиш бо аҷоибот кардагай. мурроиш бо аҷоиботтарай, зуртарай. Ина дига ка знакша бинен чӣ хел знаки фасон дора. анаи знак як ном дора. ҳам комментария да касе бифаҳма бинависа. анаишам ҳамин хел. ё хати рост дора то поёна нигаҳ кунен. почашонам ҳамин хелай. барои нархи ё 300 сомонияй. 300 сомон. марҳамат кадоме ки дар корай и камай. бозора накавоен ки як 10 дона мондагиай бо як ҳафта пас мешава. кадоме ки дар корай нархишон 300 сомон. оригинал фасон зур. айё нест пака бузурда. як 10 дона дига монда кадоме ки тез дар кор мешава. занг мезана ғавси зуран. баъд дар аҷоли ғавси зуран. баъд моддашон аҷоибутай. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунен. худоҳофиз. ассалому алайкум занҳои азизи меҳрубон. як вақтое ҳамаи шумо шоҳиден дар як ҷангалзор зиндагӣ мекардам. ҳеҷ кара намешнохтам. барои якта духӣ ман компания фаберлик дорамадагим ки ман якта духӣ қимат гирам. лекин нигаҳ кунед, якта духӣ не соҳиби чанд қа духӣ шудам. пилус инаи қадар пуло ҳар як 20 рӯз пас. бас фикр кардан занҳои азизи меҳрубон. бинависен дар ватсапи мароҳи бизнеса кушоду равшан бе ягон секрет шумода мефаҳмонам. ёрдамтон мекунам. иншоаллоҳ савобаш да ман мераса. якҷоя пав хоҳар шуда ба қуллаҳои баланди компания мерасем. ждат мекунам ҳар яктаи шуморо дар командаи худам. духтарои азизи меҳрубон, шумо ҳар яктатон занҳо лоиқи беҳтаринҳоен.